ана бо нав амир я барномаи шуморо гӯш кардам. Бо 1-2 сум пули дига ма оли бояд закот медодум. Занда шумо гуфтем ки мумкин нест агар зане ки шавҳар дошта боша. Бо ами я ҷияни дига дорум ваям ки зан бигем хай шавҳаршам ихе одами пулдор не да муҳтоҷ. ҳамуда боқӣ мондаша гуфтум биту меша? Занда закот нест гуфтам, яъне ки занҳо закот наметиҳад ё намегирад? Намегирад гуфтед. Ба кӣ додан мумкин нест гуфтед ки ба ҳамин зане ки ибора хондем аз китоб ки зане ки шавҳаре дорад ки барои ин зан нафақа мекунад. Яъне аслан нафақаи занҳо бар зиммаи кӣ аст? Шавҳаронаш аст. Аллоҳ таоло ки ва алал мавлуди лаҳу ризқухунна ва кисватухунна билмаъруф. нафақаи зану фарзандҳо бар зиммаи падар аст. аслан яъне он зан манбаи ризқ дорад. Илло агар шавҳараш камбағал бошад, шавҳараш ба ӯ нафақа намекунад, ҳамеша онҳо муҳтоҷ ҳастанд, пул намерасад, дар ин сурат онҳо муҳтоҷ мешаванд, яъне дода мешавад. Яъне мутлақо ба зан закот дода мешавад не. Ба зани шавҳардоре ки шавҳараш ба ӯ нафақа мекунад, ба ҳамин занак дода намешавад. шавҳараш бо ҷои хоб таъмин мекунад, таомаша медиҳад, либосаша мехӯрад, барои ин зан закот дода намешавад. лекин як зане ҳаст ки масалан шавҳар надорад ё шавҳар дораду шавҳараш камбағал аст ё нафақа намекунад. дар ин сурат мешавад дода. Не, ман фаҳмидам домло занҳо шавҳар дорад, шавҳараш нафақа мисол мета якҷоя зиндагӣ мекунад, камбуда ами камбағал. бале, яъне ки нарасад, агар ба сарфу хароҷоти зиндагишон нарасад, онҳо зери калимаи мискин шомил мешаванд ва онҳо закот дода мешаванд.